салом дӯстон, шаби гузашта новобаста ба мушкилиҳои ҷодошта ки ба бемории коронавирус траб дорад, дар АПЛ якчанд бозӣ доир шуданд. Бозии асосии рӯзи 1 соли 2022 дар АПЛ рақобати дастаҳои Арсенал ва Манчестер Сити мебошад. Қисми аввали рақобати устоду шогирд Гвардиола ва Артета нишон дод, ки сармураббии Арсенал ба бозии шогирдони худро хеле хуб омода кардааст. Имрӯз мо дар бораи ҳамин бозиҳо гап мезанем ва ду хабари дигар ҳам ҳаст, ки донистани онро барои ҳар як мухлиси футбол муҳим медонем. Дар ягон ҷо ба азур шинед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, бозиҳои дастаҳои баъди соли нав баргаштанд ва моро рақобатҳои ҷолиби интизор аст. Бозии марказӣ дар Англия байни дастаҳои Челси ва Ливерпул хоҳад гузашт. ду дастаи мадридӣ, Хетафе ва Реал баъди танаффуси зимистона бо ҳам во мехӯранд. Барселона бе бозингарони асосии худ бошад, ба Малёрка сафар мекунад. А дастаи Роналдо Юнайтед Вулверхэмптонро дар хонаи худ пешвоз мегирад. Фаворитони худро дар 1x метавонед интихоб намоед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар бозии марказӣ миёни Арсенал ва Сити лондониё рафти бозиро ба пуррагӣ идора мекарданд. Ҳамин буд ки нимаи аввал бо бартарии Арсенал ҳисоб ба анҷом расид. Голро Букайо Сака ба номи худ сабт кард. Дар қисми дуввум ҷараёни бозӣ тезу тун гардид. Шиддати бештари бозӣ ба он овард, ки лаҳзаҳои баҳсбарангез бештар шуданд. Ҷака ба пиндошти довар қоидаи бозиро дар дохили ҷаримагӯҳ вайрон кард. Довар ба нуқтаи зарбаи 11-метра ишора кард, ки онро Риад Марез бо гол анҷом дод. То сониҳои охир ҳисоби мусовӣ нигоҳ дошта шуд. Дар ҷараёни нимаи дуввум дифогари лондониё Габриэл корти сурх гирифт. Ин ҳолат ҳуҷумҳои Манчестер Ситиро бештар намуд. Шогирдони Пеп Гвардиола дар дақиқаи 93-ум голи дуюми худро ба самар расонданд ва ғалабаро ба даст оварданд. Манчестериҳо бозии хубашонро нишон надоданд ва новобаста ба тамоми иштибоҳие ки ба довар рабт дода мешаванд ва бартарии Арсенал тавонистанд пирӯзии муҳимашонро ба даст оваранд. Ин ғалаба мавқеи Ситиро дар зинаи якум боз мустаҳкамтар намуд. Бозии дигари ин рӯз рақобати Уотфорд ва Тоттенхем буд. Конте баъд аз омаданаш ба Англия шикастнопазир аст. Баъд аз ин бозӣ шумораи ғалабаҳои ӯ дар маснади сармураббигии дастаи Тоттенхем ба 5 адад расиданд. Се бозии дигар бо натиҷаи мусовӣ анҷом ёфтанд. Рақобат бо Уотфорд барои Антонио хеле душвор ҷараён гирифт. То сониҳои охир дастаи Раньери дар хатти дифоъ нишаставу ягон кӯшиши ба ҳамла рафтанро намекард. Ягона голро Давинсон Санчес дар дақиқаи 96-ум аз партофти Сон Хемин дар натиҷаи вазъияти стандарти зад. Акнун рақобат барои топ-4 шиддат мегирад. Арсенал ва Тоттенхемро баъди ин давр танҳо ду хол ҷудо мекунад. Дастаи дигари шаҳри Лондон Вестхэм муборизаашро барои зинаи чаҳорум кам карданӣ нест. Рақобати ин даста бар зидди Кристал Пэлас яке аз идораҳои ҷолиби даври 21-ум гардид. Дар рафти он шогирдони Дэвид Моис бо ҳисоби 2-3 дастболо шуда мавқеи панҷуми ҷадвалро ба худ баргардонданд. Рақобати Лестер, Норвич ва Саутгемптон Ньюкасл ба вақти дигар гузаронида шуд. Имрӯз бозиҳои дигари ҷолиб моро интизоранд. Челси бо Ливерпул ва пагоҳ Манчестер Юнайтед бо Вулс ба майдони набард ворид хоҳанд гашт. Дифогари канори чапи дастаи Ювентус Александро метавонад карьераи худро дар дастаи Реал идома бидиҳад. Гап сари он меравад, ки мадридиҳо дар талоши иваз кардани мавқеи Марсело ҳастанд. худи Марсело шояд дар анҷоми мавсим ба карьерааш нуқта гузорад. Ба пуррагии иваз намудани Марсело ба ҳеҷ кас муяссар намегардад. Бозингари сатҳи олитарин солҳои зиёд чӣ дар хатти дифоъ ва чӣ ҳуҷум якмарон бозии олитарин нишон дод. Корҳое ки ӯ дар ҳуҷум мекард, баъзе аз ҳамлагарон танҳо орзуи онро мекарданд. Мадридиҳо ният доранд, ки Александроро тобистон аз Ювентус ба Реал биёранд. Аммо мағзи масъала он аст, ки дар чунин шароит ин дифогари бразилӣ лозим аст ё ин ки на. чунон менамояд, ки варианти лозим нест бештар ҷо дорад. худатон қазоват кунед. дар Реал айни ҳол Ферлан Менди аст, ки нисбати бозиаш солҳо рӯз то рӯз камтар мешаванд. ба сармураббӣ ва роҳбарияти мухлисон бозии нишондадаи Ферлан Менди писанд аст. гузашта аз ин дифогари ҷавон Гутиерес дар Мадрид аст, ки метавонад ин мавқеъро дар оянда аз худ кунад. дар оғози мавсим ин бозингари ҷавон бо бозиҳояш тавонист Анчелотиро ба ҳайрат орад. Папа Карло ишора карда буд, ки Гутиерес
омодааст то дар сатҳи баландтарин бозӣ кунад. Ҳамчунин дар Реал сарбози универсалӣ Давид Алаба аст, ки метавонад дар тамоми канорҳои майдон ҳам рақс кунаду ҳам бозӣ. Хулоси гап, Сандро агар илоҷ дошта бошад, ҷои гармашро хунук накарда дар Турин оромона ва бефишор карьераи хубашро идома диҳад, барои худаш беҳтар мешавад. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Месси аз ҳама бозингари бефоидаи Лигаи 1 Фаронса аст. Ҳаросиманд нашавед, маро сангсор накунед. Ин гапи ман нест. Дар ин бора оморҳои ширкати Андерстат, ки ба статистика кор дорад, мегӯянд бозингари аргентинӣ дар 5 бозии Лигаи Чемпионҳо 5 гол зад, вале бозиаш дар чемпионати дохилӣ умуман ба ягон ченак туғрӣ намегирад. Дар 11 бозиҳо танҳо 1 гол задаасту халос. Бо боварӣ то метавон гуфт, ки трансфери Месси ба ПСЖ интизориҳои бузургро бароварда накард. Дар ҳайати дастаи шаҳри Париж ҳеҷ чиз аз нуқтаи назари натиҷаҳои варзишӣ тағйир наёфт, чун пештара бозиро Мбаппе пеш мебарад. Ҳамлагари ҷавон аз сегонаи Неймар, Месси ва Мбаппе аз ҳама натиҷаҳои беҳтар дорад. Месси дар Лигаи Чемпионҳо яке аз бозингарони беҳтарин дар ҳайати ПСЖ буд. Голҳои ӯ барои баромадани дастаи ПСЖ ба марҳилаи навбатӣ хизмати бузург расонданд ва аммо бозиаш дар Лигаи 1 фарсахҳо дур аз футболи хуб аст. Новобаста ба ин бозингари 34 сола туби тиллоро моли худ кард. Ҳамчунин ягона голе ки ӯ дар чемпионати Фаронса зад, беҳтарин голи моҳ эълон шуд. Хулоси гап, гузаштаҳо ба Месси рӯз то рӯз бештар мешаванд, аммо агар то охири мавсим натиҷаҳои Месси беҳтар нашаванд, косаи сабри шайхони араб метавонад лабрез шавад. Аз тарафи дигар, агар кори Месси дар Лигаи Чемпионҳо хуб бошад, дар Лигаи 1 ПСЖ бидуни ӯ бо чашмони пӯшида қаҳрамон шуда метавонад. Ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.